ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Имрӯз дар бозори Корбонем, дар бозори Пажарка медроем, тарафи дасти рост мегардем. Сеюм қатор, ина қатораш сеюм қатор. Амҷода якта дукон астай, рақами 37. Рақами 37 амҷода халатои тозаша дорад. Халатои тозаи Ӯзбекистон дорад. Ака иё халатан иёш чиана? Аями сар мекунем. Чӣ боша халатан а? Халата у почақати ва хушра. Почақати а? Ғавса. Ғавса почақати ай. Материалш валиурай. Нархш чанда акажон? 250 арзон мешавад. Бо капшонам дорад. То размери чанда доред? То 54 ҳамин сар мешавад 48. То 54 дорем? Не, то 54 дорам. Балшимирка намешавад? Барои бисёр мепурсам балшимирка. Ҳаста я? Ана нигоҳ кунед. Чизура инамиё ҳама инамиё чанд дорен иё? Ҳамаш ҳаста я? А бо найхели маркош ҳаста, нархи ёрам гап занем. 250 сомон. 250 сомон а? Оригиналан иё? Оригиналаш. Материалш Якм сорт я? Ина бинем ки якм сорт оригинал. Нархи ё 250 сомон мега. Начосдор будааст. То размери чанда дорен? ин то 50 то 54 дорад. То 54. Ина марҳамат. Каси хайрдора, ина WhatsApp шуде ки занг мезана, хатиш гап мезанем, мо номрошона мемонем. Ина чӣ хеле ки мегӯем номрои савдогара намегӯем, ина бисёри ҷода савдогара номроша наметавонад, наметавонад. Ина ё нарх чанда? Ҳамаём 250? Намитонам чизе ки ё начосдоран, ҳозир шумо ки дидестин, ё 250 сомон начосдор, капшондор, то размери 54 доранд. Бологиёш боша, бологиёш чанда? Ва 150. 150 сомон. Ина марҳамат бинед бологиёш. Ё беначосана? Тунукай беначосай 150 сомон. Ё паделка нестана? Ё чӣ хеле ки фурӯшанда мега, ё паделка нестан. Паделкаош мега арзона. Леки паделка намеёра. Барои ҳамо ина марҳамат бинед, касе ки мехоҳа миёя, нами дуконда, нами номрои телефона дар таш мемонам. Миян қати шумо гап мезанам. Ана иҷа ҳастай бо кароткиё ҳастай. Кароткиёш чанд ян? 180 бо арзон мешавад. Тройка я? Ина тройка 180 сомон бо арзон мешавад. 180 сомон арзон мешавад. Ина марҳамат бинед, ё санг дорам қоидави. Нақшон 180 сом. То размери чанда? То 3XL. То 3XL дошта будастан. Ина марҳамат бинедшон. Кадоме ки мисол дар кор мешавад. Мия айнами дукони рақами 37 дар ӯзаи Пажарка мия. Аямҷа харидорӣ мекунад. Анаиш камтарак ғавсаран ё махруфкан ё? Махруфка аҷоба якм сорта я? 280 сом арзон мешавад. 280 сомон дай бо арзон мешида. Махруфкашон. Бо хемера иҷада кирто доран, киртои на шабнами сурояам будааст иҷа. Шабнам чандай двойкаш? Ва 400 сом арзон мешавад. 400 сомон будааст, бо ячи бо арзон мекард. Ина марҳамат нехай ранги шабнами суроя ҳастай. Иҷада бо киртоҳош ҳастанд, киртоҳошон навзан. Чандиян киртоатон то размери чандан? Киртода ҳама размер дорам гуфтам битам. То ҳама размери ҳастай а? 48. То 60-48 ҳастай. Ина марҳамат бинед. Ана иҷада бо мея иёшон чиай? Ё ангоркан а? Ангоркан бо шерст. Нехай то размери 60 дорен а? Ёра. Ёра то размери 60 шон будаастай. Нарх ё чандан? 180 сом. 180 сомон будааст. Ангоркаи тоза доранд қат. Мисол метавонед ки шумо омада инҷо харидорӣ кунед. Магазинаш 37-ум бозори Корвон Пажарка қат медроем. Аинҷада бо болода ҳастай. Ё чандиян бологиётон? Киртои болои? 180. 180 сомон намарҳамат бинед. 180 сомон. Чизои оригиналшон дар инҷа маълума. Иҷада дорам бо палтоҳо дорам, палто дорам. Неҷада бо безрукавкаҳо дорам бо. Нехеб ин палтотон чандай? Палтои чие? Чӣ мегӯед? Ки арзон кардем, ман 600 сомон бо 400 кардем. 600 сомон бо 400 сомон кардем? Истеҳсоли куҷоя ка? Ин бор Туркия. Туркия. Ина касе ки мехоҳад як тап, як дона монда. Як дона монда мега каси бия 400 сомда метамоша. Неҷада болода ҳастай бо кирто. Ё чандан ака? Ина 200. Ё 200 сомон. Якм сорти оригинал. Якм сорти оригиналай нархш 200 сомон. То размери чанда дорем? Ин то 60 дорад. То 60 дорад. Материалш чия? Материалаш барашка мега якм сорти. Барашкаш я? Ина барашка 200 сомон. Хай боқи сарбаланда обод бошен. Касе ки дар канал обуна нест, марҳамат обуна шава.
ما اساسا برای خلطا شما را چی کردیم خلط دارن همه چیز دارن شما میتونید که اومده اینجا خریداری کنید چی باکی میگم ما پادیلکا نمیزنم چیزی ما پادیلکا نیستن ترویکا هم دارد بعد خلطای ناز هم دارد نه خلطای نو برآمدم دارد کسی که در کانال ابنا نیست مرحمت ابنا شود کسی که ابنا شده همین با یور دوستاشون پادری سکنین باقی سر بلند آباد باشین ویدیوهای آینده ما را تماشا کنین خداحافظ